ассалому алайкум ва ма подписчикои канали Авто Душанбе. Дар навори имрӯзаи мо зиёда аз 17 мошине аст ки бо хости дили шумост. Касоне ки дар канали мо бори аввал ҳастанд, аз онҳо эҳтиромона хоҳиш карда мешавад ки дар канали мо обуна шудан ва дар видеоҳо лайк монданро фаромӯш насозанд. Дӯстони азиз, дастгирии шумо пешрави ҳар яки мост. Пас дар канали мо обуна шавед, то аз видеои мо бохабар бошед. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошед. Дастгирӣ кардани моро фаромӯш насозед. Якум мошини фурӯшии мои ваз Приора мебошад ки соли бароришаш 2011, объеми мотор 1.6, сӯзишвориш бензин. Коробка передачаш механика, растамошкашидагӣ. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин камбудӣ надорад, задагӣ пусидагӣ надорад. мошин чоткача карочи. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 40,000 сомонӣ. бароби ҳозира гардонем 254,000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. дея мошини фурӯшии мои Daewoo Matiz мебошад ки соли бароришаш 1999, объеми мотор 1.1, сӯзишвориш бензин. коробка передачаш механика, растамошкашидагӣ. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. документош 5 моҳи дигар монда, ягон айб надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 20,000 сомонӣ. бароби ҳозира гардонем 127,000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. сеюм мошини фурӯшии мои Daewoo Tico мебошад ки соли бароришаш 1992, объеми мотор 1.1, сӯзишвориш бензин газ. коробка передачаш механика, растамошкашидагӣ. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст документош тамом шидагӣ, лекин мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 14,000 сомонӣ. бароби ҳозира гардонем 89,000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. чорум мошини фурӯшии мои Hyundai Elantra мебошад ки соли бароришаш 1992, объеми мотор 1.5, сӯзишвориш бензин газ. коробка передачаш механика, растамошкашидагӣ. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст ҳама ҷош 90%, агар 100 мешид пачка мегуфтанаш. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Бохтар. нархи мошин 14,000 сомонӣ. бароби ҳозира гардонем 89,000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. панҷум мошини фурӯшии мои BMW 3 Series мебошад ки соли бароришаш 1992, объеми мотор 1.6, сӯзишвориш бензин. коробка передачаш механика, растамошкашидагӣ. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин камбудӣ надорад, задагӣ пусидагӣ надорад, дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. арзон намешавад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 20,000 сомонӣ. бароби ҳозира гардонем 127,000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. шашум мошини фурӯшии мои Opel Astra G мебошад ки соли бароришаш 2000, объеми мотор 1.6, сӯзишвориш бензин газ. коробка передачаш автомат, растамошкашидагӣ. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст састаяниш зурай, коробкаш автомати гази простой дора, ҳардаш кор мекунад, дуд намекунад, 6 моҳа ҳуҷҷати солона дора. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 35,000 сомонӣ. бароби ҳозира гардонем 222,000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. ҳафтум мошини фурӯшии мои ВАЗ 2115 мебошад ки соли бароришаш 2003, объеми мотор 1.5, сӯзишвориш бензин. коробка передачаш механика, растамошкашидагӣ. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин ВАЗ 2115, 4 баллони нав, состояниш отлично, мошин тоза, ҳуҷҷат надорад. маълумот тариқи телефон алиш ҳам мешавад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 13,000 сомонӣ. бароби ҳозира гардонем 82,000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. ҳаштум мошини фурӯшии мои ВАЗ 2114 мебошад ки соли бароришаш 2002, объеми мотор 1.6, сӯзишвориш бензин газ. коробка передачаш механика, растамошкашидагӣ. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин камбудӣ надорад, задагӣ пусидагӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Ваҳдат. нархи мошин 15,000 сомонӣ. бароби ҳозира гардонем 95,000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо.
نهم ماشین فروشیمای وز 2110 می باشد که سال برآوریش 2004 ابیام موتور 1.6 سوزشوارش گاز коробка передачаш механика раз тамош кашидагӣ ай дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин ваз 2110 соли бароришаш 2004 нав мотор кардагӣ состояниш нахадвай сабаби фурӯхтан мускара аким сув дар корай бо савдо мешавад. қарор дод ин мошин дар шаҳри ваҳдат нархи мошин 12500 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 79000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. даҳум мошини фурӯшимои ваз 21099 мебошад ки соли бароришаш 2004 абиён мотор 1.6 сӯзишвориш бензин коробка передачаш механика растамошкашидагӣ ай дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошинча дар ҳолати хуб қарор дорад мотор коробка хадавои 100% 4 баллон ҳуҷҷатош бучидагӣ инжектор қарор дорад ин мошин дар шаҳри душанбе нархи мошин 7500 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 47000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. 11 мошини фурӯшимои ваз 2107 мебошад ки соли бароришаш 2003 абиёи мотор 1.6 сӯзишвориш бензин коробка передачаш механика растамошкашидагӣ ай дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин 100% дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мошин камбудӣ надорад задагӣ пусидагӣ надорад рули нав задагӣ мотори нав задагӣ 4 баллони нав хадавои 100% бензинасос электронӣ қарор дорад ин мошин дар шаҳри душанбе нархи мошин 17000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 108000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. 12 мошини фурӯшимои ваз 2106 мебошад ки соли бароришаш 1985 абиён мотор 06 сӯзишвориш бензин газ коробка передачаш механика растамошкашидагӣ ай дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст ҳуҷҷатош 11 моҳ бензин пусидагӣ ва пише надорад техосмотр 11 моҳ мешинӣ фақат айш мекунӣ суроға 9 километр қарор дорад ин мошин дар шаҳри душанбе нархи мошин 13000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 82000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. 13 мошини фурӯшимои Opel Astra G мебошад ки соли бароришаш 1999 абиён мотор 1.6 сӯзишвориш бензин газ коробка передачаш механика растамошкашидагӣ ай дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошинам камбудӣ надорад задагӣ пусидагӣ надорад мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад ҳуҷҷат дорад қарор дорад ин мошин дар шаҳри душанбе нархи мошин 38000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 241000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. 14 мошини фурӯшимои Opel Astra F мебошад ки соли бароришаш 1992 абиён мотор 1.6 сӯзишвориш бензин газ коробка передачаш механика растамошкашидагӣ ай дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуб қарор дорад газ бензин дорад моториш соз ай варидкадагӣ кафидагӣ надорад иншоалло баракат меёӣ қарор дорад ин мошин дар шаҳри бохтар нархи мошин 13000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 82000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. 15 мошини фурӯшимои Opel Astra F мебошад ки соли бароришаш 1997 абиён мотор 1.6 сӯзишвориш бензин газ коробка передачаш механика растамошкашидагӣ ай дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мошин камбудӣ надорад задагӣ пусидагӣ надорад мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад срочно фурӯшӣ қарор дорад ин мошин дар шаҳри душанбе нархи мошин 28000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 177000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. 16 мошини фурӯшимои Daewoo Nexi мебошад ки соли бароришаш 1994 абиён мотор 1.6 сӯзишвориш бензин газ коробка передачаш механика растамошкашидагӣ ай дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мотор звер ай мошини зур ай хадавои 80% баллонҳо 80% бе камбудӣ қарор дорад ин мошин дар шаҳри бохтар нархи мошин 13500 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 86000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо.
17 мошини фурӯшимои Toyota Corolla мебошад, ки соли бароришаш 2005, объеми мотори 1.3 сӯзишвориш бензин газ, коробка педашаш автомат растамошкашидагӣ. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошинам дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, мошин камбудӣ надорад, задагӣ пусидагӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе, нархи мошин 65 000 сомонӣ, ба рубли ҳозира гардонем 412 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. 18 мошини фурӯшимои Opel Vectra B мебошад, ки соли бароришаш 1997, объеми мотори 1.8 сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика растамошкашидагӣ. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошинам камбудӣ надорад, задагӣ пусидагӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе, нархи мошин 25 000 сомонӣ, ба рубли ҳозира гардонем 158 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. 19 мошини фурӯшимои ВАЗ 2107 мебошад, ки соли бароришаш 1989, объеми мотори 1.5 сӯзишвориш бензин, коробка передачаш механика растамошкашидагӣ. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошинам дар ҳолати хуб техникӣ қарор дорад, мошин камбудӣ надорад, савдо дар болои капот. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе, нархи мошин 8000 сомонӣ, ба рубли ҳозира гардонем 51 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо.